ширкати суғдиёнгаз тасмим дорад ба зудӣ фурӯши гази табииро барои нақлиётҳо шурӯъ кунад. ҳоло 5 нуқтаи газпуркунии нақлиёт дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷандро дубора аз навсозӣ карда ва интизори иҷозаи мақомотҳои дахлдор ҳастанд. пешниҳоди фурмонаи сондем ва дар марҳилаи баррасӣ аст. омадани гази табиӣ беш аз ҳама сокинонро хушҳол карда буд, ки дар фасли сармо хонаҳояшонро бо барқу ангишт ва ё таппаку ҳезим гарм мекунанд. нархи як куб газро барои манзилҳо ҳудуди 2 сомонӣ мегӯянд. сокинон мегӯянд пас аз як соли дубора омадани гази табиӣ ҳанӯз ҳам ба он дастрасӣ пайдо накардаанд. ширкати суғдиёнгаз моҳи декабри соли 2020 бо афрӯхтани гулхан дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфта буд, ки баъди васли корхонаҳои саноатӣ дар зудтарин фурсат мардумро низ бо гази табиӣ таъмин хоҳанд кард. галонка монда оби гарм барои ҳаммом ям истифода мебурданд, сони барои хӯрокпазӣ ҳам истифода мебурданд. Сони ва ин барқ эконом мешуд, барқ камтар вай мешуде, камтар масраф мешуд барқ. O'zbekiston bahas va yo gazashonasi arzon 3 so'm midas. Ammo bu 8 so'm میلیون agar mardumi O'zbekiston inja bilan میگن taksiy shimo qiymat. Salarka نیست سازی salarka üstüne نمیتونه гази табиӣ бошад чӣ? خبر وای کو بهترین میشه раҳбари ширкати суғдиёнгаз сабаби таъхири таъминоти газ ба аҳолиро ба корҳои таъмир ва дарёфт накардани иҷозаи мақомоти расмӣ рабт медиҳанд. раҷаббой аҳмадзода, раиси вилояти суғд, дар охирон нишасти хабарияш муроҷиати ширкатро тасдиқ кард ва ба рӯзноманигорон гуфт, ки ҳоло масъалаи бехатарии онро баррасӣ доранд. пешниҳоди шуморо мо як бор дида мебироем, ҳисоб китоб кардан дар кор, пеш аз ҳама бехатарии мардума, ки мо амна оянда агар иҷозат гирем ҳам чӣ хеле истифода бибарем. вале масъулони ширкат мегӯянд бо харҷи тақрибан 3 миллион сомонӣ қубурҳоро таъмиру навсозӣ карданд ва тибқи шартномаи нав бо ширкатҳои ӯзбекистонӣ барои ворид кардани 1 миллион ҳисобкунакҳои газӣ ба созиш расидаанд. мардум муроҷиат мекунанд, хоҳиш мекунанд, ки барои мо дар фасли сармо барқ ӯ қадар зарурият надорад. барои мо газ диҳед, хоҳиш мекунанд, ки газ диҳед, ки хонаи мо гарм бошанд. агар ҳамин иқдом ҳалли хуша ёбад, фикр мекунам алло нур мешавад, мардумам хеле шод мешаванд. апасни мебуд агар ҳамон вай мебуд ҳамин мана тарафҳои Россия мана дидосид ҳамин гази табиӣ кор мекунад. ӯзбекистон аз аввали соли 2012 интиқоли гази табииро ба тоҷикистон пурра қатъ карда буд. дар гузашта ҳукумати тоҷикистон борҳо талош кардааст аз саргирии воридоти гази табииро аз ӯзбекистон бо мақомоти кишвари ҳамсоя матраҳ кунад. аммо ҳукумати раиси ҷумҳурии пешин Ислом Каримов ҳамвора посухи рад додааст ва ё дар иваз пули бештаре хостааст. тибқи маълумоти дарёфти тоҷикгаз ҳоло 1000 куб газро аз ӯзбекистон атофи $130 харидорӣ мекунад. ин нарх 10 сол пеш аз $340 то $360 буд. ҳоло 44 корхонаи саноатии вилояти суғд бо гази табиӣ фаъоланд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Хуҷанд.